салон духтаро, имрӯз мо остинро пора кардем, остини косичка мекунем, фасони остини косичка. Мо байша пайдо мекунем духтаро, остин чанд размер калонтар боша, як где-то 6-7 сантиметр зиёдтар бигирем, барои мо иреха мекунем, иҷа мешава кудар иҷа. И бо танг мешава, 8 сантиметр хай бигирем, зиёдти боша кам не духтаро. Мо байн определить мекунем, мекашем хата. Шумо ако мисол расстояние хатон определить кунем. Ман ҳозир нави ҷадвали хатам 4 сантиметр, ман 4 сантиметр мекунам. 4 сантиметр раиси, 4 сантиметр раиси духтаро. Я хеле кунем духтаро ки расстояние ҳамиҷа ки 4 ки омад, иҷашам бояд 4 сантиметр биёд. Иҷам 4 сантиметр, иҷам 4 сантиметр. Ана ки мегирем мекашем. Хата а и хат ба и хат, материал кам мулоимтарака меҷимба. А и хат ба и хат бояд бикунем духтаро. духтаро мо хаторо уже ба ҳамдигар пайваст кардем, ина нигоҳ кунед клетка клетка кардагира ки худш арча омада гияҷадан. Баъд мегирем сузан ама сузани дигар свет гирифтагӣ материалмо дигар свет духтаро мера специально гирифтам ки то бутова. Ина нигоҳ кунед. А и кунҷ мегирем духтаро, ба и кунҷ медузем. гребу мекунем. Ина духтаро нигоҳ кунед. А и ба и пайвастш мекунем. ина нигоҳ кунед. А и чоркунҷа ба и чоркунҷа пайваст мекунем. ман намедонам шахай неки шумо духтаро бубуринаш ки хай ман ози фармонда накам так кинтарака ҳар дафъа бубури вайко. Шумо бубуринаш неки. ина духтаро нигоҳ кунед чоркунҷа хай. А иҷа мегирем. ба ин амин нуки иҷа пайваст мекунем. нигоҳ кунед. ина духтаро нигоҳ кунед шумо. ина иҷа мегирем. ина духтаро нигоҳ кунед. пасенҷа мекунем. ина нигоҳ кунед духтаро. амиҷа то анамиҷаро мо бояд будузем набинем. ин клеткаро ба ин клетка пайваст мекунем. ина бо иша ина бинем духтаро. ҳамира нихе мегирем. як кук аввал мегирем шнихе. ила хатчам аста. мегирем дай пайваст мекунем. бинем духтаро тамом. ваки буд кадем, ина чизое ки ҳозир вай кадагин иёро мебарем нихе. ай ҳамдигар кадем. тамом ина. фарма бадрака. фарма то шуд. устина. ина духтаро. остини мо тайёр шуд.